Ҳабиби Худо мегӯяд, Парвардигор мефармояд, ки ҳар вақтое ки бандаеро ки ман дӯст дорам. Шумо тасаввур кунед, вақте ки Худо бандаро дӯст медорад, ҳар вақтое ки бандаеро ки ман дӯст медорам, яке аз малоикаҳои муқарраби даргоҳи худ, ки Ҷабраил аст, ӯро фарёд мезанам ва барои ӯ хабар медиҳам: إني أحب فلانا. Эй Ҷабраил, огоҳ бош, ки ман фалониро дӯст медорам. Пас ту ҳам вазифат ҳамин аст, ки бояд ки ин бандаеро ки ман дӯст медорам, ту низ бояд дӯст дорӣ. Пас Ҷабраил ин инсона дӯст медорад. Баъд аз ин Ҷабраил дар аҳли осмон, ки ин ривояти Муслим аст, ба аҳли осмон